ассалому алайкум бародарои ҷон, созатин хубатин, саломатиҳои ҳаматон созай хубай. боварӣ дорам ки ҳамаатон созен хубен ва гуфтаниам бародарои ҷони ма ки курс имрӯзо поём фаромадай ва чӣ хеле ки ба ҳамаи шумо маълум буд бародарои ҷон, имрӯз 26 июлай соат 9:15 ва курси имрӯзаи мо бародарои ҷон чӣ хеле ки ҳар вақт нишон метавма 1000 рубл 171 сомон ва дар банкҳои Тоҷикистон бошад 1000 рубл 170-71 нишон мета бародарои ҷон. Доллар бошад чӣ хеле ки ба шумо маълума 17.2 ва евро бошад 16.84. ва гуфтаниам бародарои ҷон, бачаҳои очаи ҷон ки ҳамин якдонагӣ лайке ки шумо мемонед дареғ надонед, ҳамун лайкаша биҷухед, ба фикратҳои худтон дар комментария бинависед. боварӣ дорам видео ба шумо писанд мешавад ва ҳамавақт зинда ва обод бошед.